дар ин дарс саволҳои 36 ва 41-ро кор мекунам. Саволҳои монандро кор кардан ҳаракат мекунам, яъне саволи якхеларо кор намекунам, барои ки такрор нашавад. Саволҳои 36 ва 41 дар бораи суратҳои даврӣ аст. Суратҳои ки дар давр ҳаракат мекунанд аз суратҳои хаттӣ дар хати рост ҳаракат кардан бисёр фарқ надоранд. Ду фарқият ҳаст, сурати кунҷӣ ҳам доранд. Лекин дар ин мисолҳое ки дар ИМД мебиёяд, боз дар ин саволҳои ки ман дида шудам, бисёрашон якхел ҳастанд, аз суратҳои хаттӣ бисёр фарқ надоранд. Биёед саволро бинем. Саволи 36 чӣ мегӯяд? Ҷисмҳо аз рӯи давра ҳаракат кард. Дар як вақт ҷисми якум ба кунҷи 30 градус, дуюм ба 45, сеюм 90 ва чорум 180 гардиш менамояд. Сурати хаттии кадом ҷисм аз ҳама зиёдтар аст? Яъне дар як вақт тамом мекунанд. Чӣ кар ки мекунем? Роҳи тайкардагии ҳамаи онҳо бисёртар аст. Яъне ҳар хеле аст. Аз ҳама бисёр кадомаш? 180 градус аст. Яъне дар як вақт агар тамом кунад ин ҷисме ки 180 сураташ калонтар аст, яъне бисёртар роҳ тай кардааст аз рӯи кунҷӣ. Барои ҳамин сурати хаттии кадом ҷисм аз ҳама зиёдтар аст? Ин чорум аст. Ҷисме ки 180 градусро тай мекунад. Саволи навбати 41 дар инҷо боз ҳам хубтар мумкин дида шавад. Монанд аст мумкин бо расму ҳархела. Мошинҳои дар расм тасвирёфта дар як вақт аз нуқтаи А ҳаракатро сар карда, дар фосилаи баробари вақт як гардиши пурра мекунанд. Дар як вақт сурати хаттии кадом мошин камтар аст? Дар инҷо бисёртар не акнун камтар мепурсад. Агар дар як вақт тамом кунанд, нигоҳ кунед, ҷисми сеюм, мошини сеюм сураташ албатта зиёд аст, чунки дар як вақт масофаи зиёдтарро тай мекунад. Даври калонтар аст. Ин аз ҳама зиёдтар сурати. Баъд дуюм мебиёд, баъд сеюм мебиёд. Яъне аз мепурсад сурати хаттии кадом мошин камтар аст, албатта ки як мебошад.